ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Хушомадед ба канали ман. Духтаро имрӯза влога анами гӯштпазӣ сар кардем. Ҷама барои кӯдако бигем камтар гӯшт сирх кардистам. Имрӯза влоги мо бигем дуру дарозай. Барои ҳамон духтаро нисби влога бигем имрӯз духтаро иҷа дадаш гӯшт овардан. Ма аллакай гӯштора майда кардам, шушта тоза кардам. Иҷа ҷигара ё шишай ё бада пакетҳо ҳамаша отдельно мекунам. иҷа бачаи ма чӣ хурдистай авқот хурдистай тарақ парақ кардистай чӣ мекунам. Аллакай чӣ хеле ки гуфтам шушта ҳамаша тоза кардам. рӯғанои лишниша бигем гирифтам ҳамашаво. иҷада боша гӯштай гӯшташам ҳамихе шушта тоза кардам. аввал майда кардам, рӯғанои лишниша гирифта партофтам. баъд чӣ бигем шушта тоза кардам. ҳозир чӣ мекунам? стуғондороша да пакетҳо мегирам отдельно, гӯштои лаҳмша отдельно мегирам. нав иқа барои умалҷоншон бигем гӯшт бирён кардам. бо барои бегаҳ шава иқа дига гӯшт бирён мекунам барои шумо. баъд шава хомшурбо камтари дига меандозам. инам хеле харо бигем ки ҳозир чӣ мекунам? пакетода мегирам шава. духтарои ҷан намехе гӯштора бигем да пакетҳо андохтам кам кам бигем сета гӯшти гов шида ба иҷа шиши ҷигарай. духтаро ма да анами чӣ мемунам? падносда ҳамихе да морозилник мемунам, ях мекунам. ба кам кам бигем дар корима мегирам, тез да об мешавад. намехе духтаро
Духтаро иҷа чӣ гуфтанӣ будам? Иҷа ма чӣ гирифтам? Аз зелит гирифтам. Барои дегора тоза кардан, шуштан. Духтаро якум бор ма гирифтам. Беҳад бигем отзивош чӣ буд? Нағз буд. Мисол дар бораи ҳамин чиқад чизои маслиҳати нағз дода буданд, ки хондум, ки ҳамин беҳад бигем чира дегои чиркина бу газои чиркина бигем тоза мекунад. Иҷа духтаро ма якум бор харидам, аллакай истифода бурдум. Чӣ гуфтаниям? Гуфтаниям, ки духтаро беҳад нағз тоза мекарда. Некем агар ки гарм накунӣ ё сковородката ё ки дегта гарм накунӣ, тамоман таъсир намекунад духтаро. Вақте ки гарм мекунӣ, баъд мечӯшӣ, чӣ мекунад? Беҳад кафи бисёр мекунад. Бигем камтар места тоза мекунӣ. Беҳад бигем ҳамо чӣ деги табақи мисол бигем равғания, ҳама равғаноша бигем тоза карда мебурояд. Баъд чӣ гуфтанем духтаро? Аввал дама бе ҳамихе гарм накарда бигем чӣ кардам? Чошидам, ки нашид, тоза нашид. Баъд икарат гарм кардам. Гарми хушкро мекунӣ, баъд бигем мечӯшӣ. Беҳад маъқулам шид. Некем духтаро буш беҳад безебай. Ба дару тирезатона ҳуй мемонем, ки то ин ки буш буроям қиртақта сухта мегира ай буша. Ё ки даҳантона маҳкам мекунеда ягон чиқати. Ине мехе духтаро гуфтанӣ будам, ки ҳатман духтаро бихарен, истифода барен. Боварӣ дорам, ки ба шумо ҳам маъқул мешавад. Бигем, ки дига ай сипас ҳамира истифода мебарам. Агар насиб бошад, тонум нишон медиҳам, ки чӣ хел тоза мекунад. Ине мехе духтаро, ё ки аллакай шуморам истифода мебарен, ҳатман фикротона нависен, ки маъқултон шид ҳамин аз зелит ё ин ки не. Майра магазини магнит гирифтам. Ба фикрам магнит гирифтам, агар хато накунам. 100 чанд рубл да, даже 200 рублам нестай. Ҳамин 100 чанда, 145, 50, мумкин 60, 70 мехелайда. 200 рубл нестай. Бигем, ки беҳад тозаи хушрӯ карда мебурояд. Ине мехе духтароха тавсияи ма ҳамин, ки ҳатман истифода барен. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, дар иҷа бигем мо магазин омадем, мисли ҳар вақта духтаро. Иҷа бо хостем, ки магазини ҷои детски будроем. Барои кӯдако гуфтам барои ид ягон либосча бинам. Ба ҳам ин магазина ҳам дидем, бигем беҳад пасудои хушрӯ доранд. Хостам барои шумо камтаре ҳам боша духтаро видео кунам. Беҳад пасудои качественӣ доранд, ха қиматтаракаю. Некем бигем беҳад хушрӯай. Дего доранд, дегои покритӣ, бигем сковородкаҳои покритӣ. Беҳад бигем, ки качествовошон беҳад нағз. Барои ҳам духтаро гуфтам, ки кам-кам ай ҳар ҷои рафтагимон куҷо дуромадем надуромадем, кам-кам видео кардам. Кам-кам бигем видео кардам. Духтаро то охири видео бо ман бошед. Дорого?
Сделай вот так, а не так. Скажите, вот так надо поставить. Мам, какой один вот этот? Ты, мам. Мы, наверное, идем. Зайдем. Туда. Туда. Бью только чунька. دوستانی عزیز دوگانه‌های مهربان چخلی که گفتم هر جا ما ویدیو کردم اینمی بگیم به هتمی سوینیرا و سودکوی خشور را بگیم ویدیو کردم دخترها حتما ویدیوی ما را تا آخر تماشا کنین فکراتون را نویسین مهنت‌های ما را به نظر گیرین دخترها لایک را فراموش نکنین تا همینجا بگیم ویدیوی امروزه را به انجام میرسونم تا ویدیوی آینده در پناه خدای مهربان باشید.